Ма дар Тунтиҳо ба пеш. Ина ҳамин зани беадаб, фосиқа, фоҳиша ва бадзабона кӣ мешиносад? Ин оё соҳиб дорад? Эй бадахлоқ, магар мардони хонадони шумо мурдаанд ё номусу шараф барояшон муҳим нест? Падар, бародар ва ҳатто амаку тағоҳоят куҷоро нигоҳ мекунанд, ки туи беарзиша аз шабакаҳои интернетӣ дафн бикунанд? Магар барои зани мусалмон ҳамин корҳое, ки ту мекунӣ, ор нест? Куҷо шуд иффати зан буданат? Эй бешараф, агар фикри худатро намекунӣ, ҳадди ақал фикри миллати тоҷикро бикун. Кай ва дар куҷо занони миллати тоҷик то ин дараҷа фоҳиша ва бадкора буданд, ки имрӯз ту ба ҷаҳониён муаррифӣ кардаистӣ? Паёмбари Худо, дуруду саломи Худо бар ӯ бод, фармуд: «Яке аз чизҳое, ки мардум аз каломи паёмбарони пешин дарёфтаанд, ин аст, ки агар ҳаё накардӣ, ҳар чӣ хостӣ бикун». Ту аз ҷумлаи занони беҳаё ҳастӣ. Ҳоло ҳам фурсат дорӣ, аз ин роҳи баде, ки интихоб кардаӣ, бозгарда, вагарна оқибатат вой аст.